қавме ки бар асари гуноҳҳои вазнини худ ва нопокӣ дар зери ғазаби Аллоҳ гирифтор шуданд. Аллоҳи мутаол ба ин қавм паёмбарро фиристод, яъне ҳазрати Лут алайҳиссалоту вассаломро. вале мардум саркашию нопокиро ихтиёр карданд. чӣ гунае ки Аллоҳи мутаол дар Қуръони Карим дар сураи Аъроф аз ояти 80 то 84 мефармояд: ва Лутро фиристодем, он гоҳ ба қавми худ гуфт: чаро коре зишт мекунед ки ҳеҷ кас аз мардуми ҷаҳон пеш аз шумо накардааст. шумо ба ҷои занон бо мардон шаҳват мерунед. шумо мардуме таҷовузкор ҳастед. ҷавоби қавми ӯ ҷуз ин набуд ки гуфтанд: онҳоро аз деҳаи худ биронед, ки онҳо мардуме ҳастанд ки аз кори мо безорӣ меҷӯянд. Лут ва хонадонашро наҷот додем, ғайри занаш, ки бо дигарон дар шаҳр монд. бар онҳо борон меборидем. бингар ки оқибати муҷримон, яъне гунаҳкорон чӣ гуна буд. археологҳо баҳри мурдаро кофтанд, ки дар байни шаҳри Исроил ва Урдун ҷойгир аст. қавме ки бар асари ғазаби Аллоҳ нобуд карда шуд ёфтанд. мардум ҳайратзада шуданд. чӣ гунае ки Аллоҳи мутаол дар Қуръони Карим дар сураи Ёсин ояти 29 мефармояд: як бонги сахте буд ки ногоҳ ҳама бар ҷой сард шуданд. магар аҷиб нест? чӣ гунае ки Аллоҳи мутаол мегӯяд: ҳама бар ҷой сард шуданд. ва бисёриҳо дар ҳайрат афтоданд ки чизе ки ба чашми худ диданд дар Қуръон айнан ҳамин чиз омадааст. китобҳои таърих шаҳодат медиҳанд ки ин шаҳр то несф шудани худ як шаҳри фоҳишагӣ ва каҷравии ҷинсӣ буд. хусусиятҳои фарқкунандаи ин шаҳр аз шаҳрҳои дигар дар он буд ки алоқаи ҷинсии мард бо мард буду фоҳишагарӣ паҳн шуда буд. дар ин шаҳр фоҳишахонаҳо ҳазорҳо буданд, ки дар ин фоҳишахонаҳо ҳайкалҳои ҷинсии мардона ба пуррагӣ нақш дода шуда буданд. тибқи одати онҳо ин буд ки фаҳшу фоҳишагарӣ, зиноҳкориро бояд дар назди чашми мардум мекарданд. аз ҳамин сабаб оташпораҳои сӯзони вулкан ин шаҳрро дар тӯли чанд дақиқае аз рӯи замин нестунобуд сохт. олимон ҳақиқатро ошкор карданд ки бар асари даркиши сахти вулкан ягон касе наҷот наёфт ва ҳатто ҳодисаро дарк накарданд, гӯё ки ягонтаи онҳо ҳаракат карда наметонистанд. археологҳо оилаеро ёфтанд ки санг шудаву шахс шуда буданд бе ягон тағйирот, ва ҳам бисёре аз ҷуфтҳоеро ёфтанд ки дар вақти алоқаи ҷинсӣ санг шуданд. бадтаринаш дар ин буд ки дар байни ин қадар мардуми зиноҳкор на танҳо мардон бо мардони зиноҳкор буданд, болои ин кӯдакҳо ҳам буданд. астағфируллоҳ. дар вақти ҷустуҷӯ баъзе аз ин одамон рангу рӯяшон ҳатто бе ягон тағйирот монда буд. ин чӣ гуна рӯй дод ки ҳазорҳо одамон чизеро надидау нафаҳмида омадани марги худро интизор буданд ва барои наҷоти худ ягон коре накарданд? ба фикри худи ман ин мардуми қавми Лут аст, ки мувофиқи суханҳои Аллоҳ дар Қуръон мефармояд: як бонги сахте буд ки ҳама бар ҷой сард шуданд. сабабгори ин фикри ман ки ин қавми Лут аст он аст ки марги фаврии онҳост, ё ин ки Аллоҳи мутаол дар Қуръони Карим дар сураи Қамар дар бораи марги фаврии қавми Самуд дар ояти 31 мефармояд: ба дурустӣ ки мо бар онҳо як овози даҳшатнок фиристодем, пас ҳамонанди он алафҳои хушки оғили гӯсфанд шуданд. далелҳои археологӣ шаҳодат медиҳанд ки қавми Лут ба марги фаврӣ рӯбарӯ шуданд, он гунае ки дар ривоятҳои қуръонӣ омадааст.